расман муҳорибаи рейтингӣ дар вазни 61 килограмми UFC байни дуюм рақами рейтинг Пётр Ян бо рекорди 16-4 ва сеюм рақами рейтинг Мераб Двалишвили бо рекорди 15-4 рӯзи 11 март дар турнири UFC Fight Night. Ассалому алайкум дӯстон, хуш омадем ба шабакаи мо. Дар навори имрӯза барои шумо тозатарин ва муҳимтарин хабарҳоро аз ҷаҳони ММА омода кардем. Барои пешравии канали мо лайк кун. Ба 20 январ дар Бразилия турнири калони UFC 283 баргузор мегардад ки дар он ду муҳорибаи унвонӣ хоҳад шуд. Муҳорибаи асосии турнир муҳорибаи унвонӣ дар вазни ним вазнин байни Гловер Тейшера бо рекорди 33-8 ва Ҷамал Хил бо рекорди 11-1 мешавад. Дуюм муҳорибаи асосии турнир боша муҳорибаи унвонӣ дар вазни 57 кг. Чорум муҳориба байни чемпион Дэвисон Фигередо ва довталаб Брендон Марено хоҳад шуд. ҳамчунин дар ин турнир муҳорибаи рейтингӣ дар вазни нимёна байни Гилберт Бёрнс ва Нил Мегни хоҳад шуд. шаби гузашта иштирокчиёни муҳорибаҳои асосии ин турнир аввалин маротиба муҳорибаи рӯбарӯ гузаронданд ва акнун онҳоро маросими вазнкамкунӣ ва охирон муҳорибаи рӯбарӯ интизор аст. дар куҷо ва соати чанд ин турнирро тамошо карда мешавад, мо навор карда ба шумо ҳамаи маълумотро мерасонем. барои ҳамаи обуна шуда зангулачаро пахш кунед то ин ки бехабар намонед. дӯстон, имрӯз тасмим гирифтем ки оиди рақиби Фаридун Одилов Элмар Гасанов ба шумо каме маълумот диҳем. то муҳориба 8 рӯзи дигар мондааст ва биён мебинем ки Элмар дар кадом ташкилотҳо баромад кардааст ва киҳоро шикаст додааст. Элмар Гасанов карьераи профессионалии худро соли 2017 оғоз кардааст. ӯ аввалин муҳорибаи худро дар ташкилоти Спарта ММА клуб зидди Павел Матавиловский гузаронида дар якум раунд бо тариқи нокаут ғолиб шудааст. дуюм муҳорибаи худро низ дар ҳамон ташкилот гузаронидааст ва ин дафъа рақиби ӯ Андре Козин шуд ва Элмар ин рақиби худро низ бо тариқи нокаут дар дуюм раунд шикаст дод. сеюм муҳорибаи худро ӯ зидди Алексей Дьячков гузаронида дар якум раунд бо тариқи сабмишн ғалаба ба даст овардааст. ва дӯстон, бояд қайд кард ки ҳамаи ин рақибони Элмар аввалин маротиба ба октагон баромада буданд ва танҳо яктаи аз онҳо дар вақти муҳориба зидди Элмар Гасанов рекорди 1 ғалаба ва 8 бохт дошт. баъд аз муҳориба зидди рақибони суст, Элмар бо рақиби хуб шогирди Александр Шлименко Александр Падмарёв вохӯрд ва дар ин муҳориба бо қарори доваро ғалаба ба даст овард, аммо баъдан ин муҳорибаи онҳоро ничия эълон карданд. баъдан Элмар боз бо як рақиби хуб Дмитрий Тебикин вохӯрд ва дар ин муҳориба бо қарори доваро ғалаба ба даст овард. баъд аз ин дар муҳориба зидди Антон Волков бо қарори доваро ғалаба ба даст овард ва бо ташкилоти ACA шартнома баст. Элмар аввалин муҳорибаи худро дар ташкилоти ACA зидди рақиби хуб аммо рақиби солрафта Евгений Ерохин гузаронид. муҳорибаи онҳо тамоми 3 раунд идома дод ва муҳорибаи хеле наздик шуд ва дар натиҷа бо қарори на ҳамаи доваро Элмар дастболо шуд. ҳамин тариқ рекорди Элмар Гасанов айни замон 6 ғалаба 0 бох ва 1 ничия аст. чӣ гуна ки фаҳмидем дӯстон, Элмар Гасанов ҳоло бо чунин рақиб ба монанди Фаридун Одилов вохӯрдагӣ нест ва ташкилоти ACA ба ӯ имконияти беҳтарин доданд, чунки агар ӯ дар чунин муҳориба ғолиб шавад, пас хеле машҳур мешавад ва эълони хеле калон мекунад. ҳамчунин ташкилоти ACA Фаридунро низ қадр мекунанд. барои ҳамин ба ӯ дар вазни нав рақиби топ надоданд, то ин ки Фаридун қафаси ACA-ро ҳис кунад, то ин ки ӯ дар вазни нав одат кунад, то ин ки ӯ худро бароҳат ҳис кунад ва ғалаба зидди ҷангуари бебоғ ба Фаридун имконият медиҳад ки ба ҷангуарони топи ин вазн визв диҳад. барои ҳамин дӯстон, мо у шуморо муҳорибаи хеле ҷолиб интизор аст ки як ҷангуар рекорди бебохти худро дар бар мемонад, а дигар ҷангуар боша статуси чемпионии худро дар дигар ташкилотҳо ва ояндаи карьераи худро дар ташкилоти нав мемонад. мо албатта ки Фаридунро дастгирӣ мекунем ва бешубҳа ба ғалабаи ӯ боварӣ дорем. шумо бошад дӯстон, фикрҳои худро дар комментария нависен. дар канали мо ҳатман обуна шавен то боздид хонободу сарбаланд бошен.